Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Моро бо лайк ва комментҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт ки муҳориба зидди Чен Сонҷон барои ӯ чӣ маъно дорад. гуфта мешавад ки ин муҳориба барои мероси ман аст. Чен Сонҷон шахсе ҳаст ки доимо дар қуллаи баландии вазни ним сабук қарор дорад. шумо ба легендаҳои ин вазн назар кунед ва ба боварӣ гуфта мешавад ки ӯ яке аз онҳост. ба ягон чиз нигоҳ нокарда, ӯ ҳатто имрӯз фаъол аст. корейский зомби айни замон дар рейтинги вазни ним сабук дар ҷои 4-ум қарор дорад ва ин чиз аҷоиб аст, дар ҳоле ки чанд сол боз ӯ баромад карда истодааст. барои ҳамин ин муҳориба барои мероси ман хеле муҳим аст, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Александр Волкановский ва корейский зомби аллакай шаби 9 ба 10 апрел баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ва ҳамчунин бояд хотиррасон кард ки дар ин турнир муҳорибаи хеле машҳур баргузор мегардад ки бисёриҳо маҳз ана ҳамин муҳорибаро интизоранд ва ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни ситораи UFC Ҳамза Чимаев ва дуюм рақами рейтинг Гилберт Бёрнс хоҳад шуд. ҳар дуи ҷангваро пеш аз муҳориба оиди якдигар фикрҳои худро баён карданд ва ҳозир мо суханҳои онҳоро пешкаш шумо мекунем. Гилберт Бёрнс боварӣ дорад ки таҷрибаи ӯ ба ӯ кӯмак мекунад ки Ҳамза Чимаевро шикаст диҳад. ҳамзат рекорди 10-0 дорад ва барои ҳамин ӯ ҳозир хеле сахт ба худ боварӣ дорад. ман ин чизро медонам, чунки ман низ дар ҷои ӯ қарор доштам. аммо баъд бо шахсе вохӯрдам ки аз ман дида таҷрибаи зиёдтар дошт ва ман дар ҳамон муҳориба аввалин маротиба шикаст хӯрдам. барои ҳамин ман медонам ки ӯ чӣ ҳис карда истодааст, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки соли 2015 Гилберт Бёрнс бо рекорди 10-0 дар қафас бо Рашид Магомедов вохӯрда шикаст хӯрда буд. ва чӣ хеле ки мебинем дӯстон, Гилберт Бёрнс боварӣ дорад ки таҷриба роли асосиро мебозад. аммо Ҳамза Чимаев боша тамоман дигар фикр дорад ва ба фикри Чимаев Гилберт Бёрнс барои ӯ рақиби осон хоҳад шуд ва ҳатто дастаи Гилберт Бёрнсро дастаи сус номид. ман чемпионам, шоҳ, беҳтарин дар сайёра ва аз ҳама бақувваттарин ҷанговарам. ман ҳамаро чапа мекунам. нест ягон ҷанговаре ки ба ман монанд бошад. Бёрнс сахт сусҳаракат аст ва дастаи ӯ низ сусҳаракат аст. Гилберт ва мураббии ӯ хеле сустанд. ман барои Бёрнс рақиби сахт чолок ва бақувват мешавам. ман қувваи эҳтиётии бениҳоят зиёд дорам. тобоварӣ ва мураббии ман беҳтарин аст. мо омодаем ки кӯҳҳоро чапагардон кунем, гуфтааст Чимаев. дӯстон, фикр мекунем ки моро дар ҳақиқат муҳорибаи хеле дурахшон интизор аст ва ба фикри шумо таҷрибаи Гилберт Бёрнс ғалаба меорад ё ин ки сахт ба худ боварии Ҳамза Чимаев. метавонед фикротонро дар комментария нависед. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Билол Муҳаммад оиди омодагии худ бо чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов фикрҳояшро баён кард. ман 10 рӯз бо Ҳабиб ва дастаи ӯ тамрин кардам ва ин беҳтарин таҷриба буд. барои ҳар як ҷангвари мусалмон Ҳабиб намуна ва устоди бо эҳтиром аст. ман хеле шодам ки имконият пайдо кардам ки як чизи навро аз бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон омӯзам. барои беҳтарин шудан ман бояд ки бо ӯ тамрин кунам. Ҳабиб ҳоло ҳам дар беҳтарин форма қарор дорад. қувваи ӯ камшудагӣ нест. Ҳабиб ба монанди ваҳшист, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад муҳорибаи навбатии худро зидди Висенте Люке рӯзи 16 апрел дар турнир UFC Fight Night мегузаронад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.